сарраёсати маорифи шаҳри душанбе 10 августи соли равон дар боғи кӯдакони душанбе воқеъ дар кӯчаи шотемур 54 ярмаркаи ҷойҳои кории холӣ ва вазифаҳои озодро дар муассисаҳои таълимии соҳаи маорифи шаҳри душанбе баргузор менамояд. довталабон метавонанд барои пайдо намудани вазифаҳои озоди соҳавӣ аз ҷумла омӯзгорони фанҳои технологияи иттилоотӣ, забони русӣ, забони англисӣ, математика, химия, биология, таърих ва ҳуқуқ, физика, география, тарбияи ҷисмонӣ, синфҳои ибтидоӣ, суруд ва мусиқӣ, технологияи касбу ҳунар барои духтарон ва писарон ва омодагии дифоъи ҳарбӣ дар муассисаҳои таълимии пойтахт дар ярмаркаи мазкур ширкат намоянд. довталабон ҳангоми иштирок дар ярмарка бояд бо худ шиноснома ва нусхаи диплом оид ба тахассуси омӯзгорӣ дошта бошанд. маоши хуби вазифавии омӯзгорон дар муассисаҳои таҳсилоти умумии шаҳри душанбе тибқи талаботи санадҳои меъёриву ҳуқуқӣ кафолат дода мешавад. телефонҳо барои маълумоти иловагӣ 227 46 65 221 3092 934 11 14 93